ассалому алайкум подписчикони азиз. Тасмим гирифтем ду сарғаначинак шведиро пешкаш мекунем. бародарони азиз, тамошо кунед. ба хотири хушругӣ ҳамин моло лайка, подписатсияро фаромӯш накунед, поделитсия кунед. моло молчакҳои хуби хуб оригинал молам бародарони азиз. он чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён аст, ҳоҷати таъриф кардан аст. ҳар яке шумо мефаҳмед ки мол чӣ сорт дорад, чӣ зотай. бародарони азиз, тамошо кунед. номри моли рақами 1. тамошо кунед бародарони азиз. беҳтарин мол нами шведора тозакош ҳамён иншоалло ки ай қадарга хубаш буд япо дар Москва. синаша тамошо кунед, гусалара чӣ хел сина дорад. чӯчакҳои хуби бад дорад, беҳад чӯчакҳои фасон дорад. тамошо кунед бародарони азиз, беҳад чӯчакҳои хушрӯи бад дорад. масъала аҳлишам аҳлак акхай ҳозир гуфт гапо дастанда вақти навор кардам қафида наметунам. бародарон аз тамошо кунед. қафои мол беҳтарин моле бародарони азиз. моло қарор доранд бародарони азиз дар шаҳри бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамои телефон 917 38 98 78. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед бародарони азиз. дар ин рақамҳои телефон ватсап имо ҳаст. метавонед биё хонада бибинед айпеш. молоро ҳозир нав айноҳияи қимсангир овардем. пародаҳои қимсангирам бародарони азиз. зотҳои хуб метавонад молои қимсангир. тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед барои ба хотири ҳамин молчаҳо. бародарони азиз, ина масъалаи аҳлии ғанаҷинака тамошо кунед. беҳад ҳамин какш аҳлия ки чанд қай бугӯй. чӯчакҳои дур беҳад синаи фасон дора. ира тамошо кунед. ай тай пошт сиёмкака исам беҳтарин мол. хулоса ин ҳамин моли рақами 1. ина фигураи мола тамошо кунед бародарони азиз. беҳтарин. мегзарем ба рақами 2. бародарони азиз, рақами 2 мо анамия. мошоалло гарданаби беҳтаринай ранги биқача. ина рақами 2 мо анами молай. ина қафои мол бародарони азиз. тамошо кунед, ҳаловат баред. ин шамолакҳои хуби ҳар дар шамолакҳои зури бадан бародарони азиз. ина калаи мола ай пеш бибинед чӣ хел калаи хуб дорад. картинка бародарони азиз. ина мета чотки молая ки касе ки бинад иншоалло касе мол кна раҳмат мега. ишам чӯчакҳои сафеди хушрӯ дорад. беҳад халтасинаи хубам дорад. ҳамиш аҷоибот халтасина дорад бародарони азиз. тамошо кунед чӯчакҳои мола. боз ҳам як бурга такрор шавад бародарони азиз. рақамои телефони мо 917 38 98 78. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, муомилаи хуб кунед. молот бародарони азиз дар шаҳри бохтар қарор доранд. дар моло айни ҳол дар хона қарор доранд бародарони азиз. пародаҳои қимсангир. занг бизанед, харидорӣ кунед. фикр ақидотон дар зери комментария бинависед. лайк подписатсияро фаромӯш накунед. мегзарем ба нархи навои мол бародарони азиз. моло бародарони ҳардиш дар нархшо 11300 сомонӣ муомилаи хуб дорад. ҳардиш як нарха бародарони азиз. 11300 номери 1, 11300 сом номери 2. бародарони азиз, касе ки харидорӣ карда набошад занг бизана, муомила куна. моло дастсафка доранд, муомилаи хуб кунед. дастсафка ҳисоби канали мо ройгон. масъалаи хурду хӯрокшо аҳлишон ҳамаш кафолат дода мешавад. беҳтарин мол бародарони азиз. ҳарчанд молакҳои ёш. занг бизанед, харидорӣ кунед. дар ҳаминҷо худоҳофизӣ мекунем то наворҳои оянда бародарони азиз. лайк подписатсияро фаромӯш накунед то ки наворҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад бародарони азиз. то наворҳои оянда худоҳофиз.